علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی پاریس سازی چنجی خوب هستی؟ سلامتی خوبم. گوشو برادر دین است. ساعت نی بگه شب یک بچه یوش از لیلات لینا بود از خشلوقی پانغوز بچه 20 ساله 21 ساله авария мекуна на смерть мембра жура ҳамҷам бачаи хушум бошам понғоз бачаи ҳамон понғозро магадарам пакетим бисёр бошам пагабудоним бугӯ мақсад барои мурдара рӯӣ кардан барои мурдара ёрдам додан агар имкони набоша пул ҷамъ кунам мақсад ҳам мурдара рӯӣ кунем мо иншоалло ин масъаларо кора мебинем. ҷура да моргай Пермский край, город Лисва. Мурдара дина ҳамҷо бурдагиян. Ман телефонгам га ёфтан ки документум помощь телефон фонжа биёя дели милиса чусовой бигирия. Инга мурдара морги шаҳри Лисва бурдагиян. Да ҳамҷа. Мақсад фикр мекунам бачаҳо шумо агар қишлоқшон бошан ёрдам диҳанд. ҷамъ кунам мурдара рӯӣ кунем мақсад бародар. Майли худо нигаҳбон бош.